ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони канали мо. Умедвор ҳастам ки ҳар яки шумо дар куҷое ки набошен ҳамеша хубу танзият ҳастен. Дӯстони азиз, чӣ ҳол дорен, дар чӣ баҳри корҳо ҳастед? Дар хунукиҳо ҳаматон иншоаллоҳ ки хубу танзият ҳастен дӯстони азиз. Ва навори имрӯзамона аз пухтупаз оғоз кардем. Аниқтараш гӯем аз питсапазӣ. Иҷода ман камтарак начинкаи питсаро тайёр кардастам. Рости ман фақат ба ҳамин гӯем тарз тайёр мекунам, ба ин маҳсулотое ки дастрас ҳастанд ва фақат дар хона ҳастанд. Бисёртара ки ба ҳамин тарз тайёр мекунам. Иҷода ҳозир мо дорем камтар фарш бо қакитика гӯшти мурғам илова кардам, боз помидору, болгариву, шампиньон, пиёз, хулас намихай чизое ки мебинем. Ба ҳамин тарз дӯстони азиз ман начинкаша тайёр мекунам. Хамиршам бошад ҳозир аллакай ман шӯридам, тайёр кардагиам. Ва дӯстони азиз ҳозир бошад начинкаву хамирша тайёр мекунем. Мансура камтарак берун мебарам, бозӣ мекунам, мумкинаи Лимпопо равем ё ягон ҷои дигар. Баъд мебием давомша мекунем. Барое ки агар берун равем дер биёем, баъд ужинда дер мешавад. Берун мерем, мебиёем, начинкаш тайёр кардаги, хамиршам тайёр. ҳам хеле осонак мегирем, духовкада мепазем. инам хеле дӯстони азиз, хулас то охири влог бо мо бошед, тамошо кунед. Умедвор ҳастам ки ба шумо писанд меояд. Дӯстони азиз, иҷа бошам хеле буромадем берун, камтарак плашаткаи пешмонда бозӣ кардем ки ҳаво беҳади баъд шамоли хунук буд, дигар нашуд истода. Ба гуфтам камтарак Мансура ҳамин Лимпопо пешмон мебарам, бозӣ мекунад. Ба метро наздика каёқа дурам нестад ки як станция. хеле маҷбура ки озӣ маскаша кардестай. ҳаворам чӣ хеле ки гуфтам шамоли хунук, барои ини коляскада хеле чапа нашинондагимша ки шамол рушда назана. Ина бинем дӯстони азиз, шамолат чӣ хеле сахт завистай. Метро растем. Мансура бинем коляскаш фур омада. хеле давидасе. Иҷа биё. ҳоқа тез медава ки. Биё, рафтем. Рафтем Лимпопо мерем Мансур. Рафтем. Ана он тараф мерем ӯзи. Ва мешинем метрода. Да. Куҷодаита? уҷа мерем вай. Тангача мегирем. Карта нагирифтем. Ка ки дадашка ки биёем карта дорем, неки хеле тоқа ки биёем. Вай мегирем тангача барои метро расида. Опа. Опа. моҳиёта гирифтия инҷа. Инҷа я вай буд аквариум моҳӣ дошт, гирифтия холӣ кардианша. Айра бина. Нест моҳиё? Моҳӣ нест. уҷа наро. Ай тангачам нагирифтем, неки вақти тангак гирифтан Мансур намонд камера кун. Фур рафт. Ак меброем, коляскамона мегирем. Баъд лифткати мерем бо. Ту набро, вай худаш меброра Мансур, исто. ин дӯстони азиз, як кор кардем расидем ра. Инам инҷа Лимпопо коляскаро ҷо мебарем, мемонем. Баъд медроем. Мансура аллакай фаҳмида ки Лимпопо омадем.
тамошобинони азиз, Мансур Боша рафт бозӣ кардестай ва ман хостам ки ҳаминҷа шида ҳамроҳи шумо камтарак суҳбат кунам. Аниқтараш гӯем, мехостам аз ҳама он подписчикон, апаҳо, хоҳаро, додаро, акаҳои меҳрубоне ки дар канали мо обуна шудагӣ ҳастанд, канали моро дастгирӣ мекунанд ва дар комментария бисёр гапҳои хуб менависанд. Мехостам як дархост кунам, аниқтараш як хоҳиш кунам. Як дугонаи ман, дӯстони азиз, аз Россия истода канали ютуби худшона кушодагӣ ҳастанд. Ба мисли мо влогҳо мекунанд, пухтупазҳо ва боз ба ҳамин ҷавонишон нигоҳ накарда чорводорӣ низ мекунанд. Ман аз ҳама он апаҳои меҳрубоне ки дар канали мо бисёр комментариҳои нағз менависанд, аз бисёр Арабистону, Канадаву аз бисёр давлатҳо моро тамошо карда дастгирӣ мекунанд. Ман хоҳиш мекардам ки даромада канали дугонаи манро ҳам дастгирӣ кунед ва ногуфта намонад ки дугонаҷони ман аз ҳамин синни ҷавонӣ бисёр дилшикаста шудаасту бисёр гӯем ҳамин ғамгиниҳои ҳамин дунёро дидагиае ки бо аз даст додани модару ва бародари гӯем 22 сола ба фикрам агар хато накунам нав гӯем ба ҳамин хонадоршавӣ қадам мондеста буд ки мутаассифона дар ҳамин шаҳри Россия аз даст додагианд модару бародаршона барои ҳамин беҳади бад дил шикаста ҳастанд ва ман хостам ки ҳамин канал ба шумо тавсия диҳам ки даромада дастгирӣ кунед. ҳамин подписчикои ман кам ҳам бошанд, леки медонам ки бисёр фаъол ҳастанд, бисёр гӯем дар ҳамин комментарияҳо гапҳои хуб менависанд. дӯстони азиз, биёен ҳама каса медурем ҳамин канали дугонаҷони мара дастгирӣ мекунем, то ки камтарам боша ҳамин дугонамона хурсанд кунем ва ногуфта намонад ки аз иқи дилшона канал кушодагианд, бо подписчикошон дарди дил мекунанд. ман боварӣ дорам он касоне ки мара тамошо мекунанд, он подписчикони меҳрубони ман албатта даромада пас аз ин видео канали дугонаи мара хабар гирифта ҳатман дастгирӣ мекунанд ва подписчики доимии каналшон мешаванд. инчунин ҳатман шумо пушаймон намешавед. беҳад дугонаи ман ширин сухан ҳастанд ки бо ҳамин гапҳои хубу форамашон ҳамаи ҳамин зиндагиашонро нақл кардагианд ки бе гирия видеои он каса тамошо карда намешавад. аз мо як лайку комментария ки 1 минут вақти моро ҳам намегирад ва метавонад ки як лайку комментария як нафарро чӣ қадар хурсанд кунад. худованд албатта ки бузург аст. вақте ки ягон дарда дод ҳатман сабршам метиҳад. барои ҳамини дугонаҷон монда ма гуфтанӣ ҳастам ки бародару модаратро худованд ҷошона ҷаннат кунанд. фақат дар ҳақшон дуо куну фикри ҳамин ду фарзанда кун, иншоаллоҳ ки оянда ҳамааш нағз мешавад. дӯстони азиз, силкаи каналшона ман дар комментария закрепид мекунам. ҳатман ки даромада обуна шаведу дастгирӣ кунед, пушаймон намешавед. тамошобинони азиз, иҷа боша аллакай мо омадем расидем хона. чӣ хеле ки дар саршавии видео дидед, ман начинкаи питса ракати хамираш тайёр кардам. ҳозир бошад
منصور اینجا ببینم چیکار کردی؟ منصور منصور چی گفت اینجا؟ چیکار کردی خانم رو؟